Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Имрӯз 25 июн аст. Қарор дорум дар мошинбозори Душанбе ва якчанд мошинои беҳтарина ба навор гирифтагем. Боварӣ дорум ки бароям шуморо мақбул мешавад. Навора тухира тамошо мекунем. Дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш накунед. Дастгиритон камтар сиз шидагӣ аст. Ҳама каса навор дар тай лайк ҳам мегузорем. Ва як эълон дорум бародару. Як бародар ма бояд Россия роҳӣ кунам дар Кура. Агар ягон бародар ҷои кори хуб доштагӣ бошад, номерои WhatsApp ҳама монум, алоқа да биброен. Агар ҷои кортон агар соҳил бошад, он ҷои кори холӣ дошта бошем бародаро, марамат номерои ма як ҳамсӯҳбат шавем. Саломат бошен, худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Ҳамеша сиҳату саломат бошен. Ҳами саломатӣ бошад, баъд мошина намефурад ё ин ки ягон кори дигари мефурад. Сами главни бародару саломатитона эҳтиёт кунед. Худованд меҳрабон ҳамаи мо шуморо дар паноҳаш нигаҳбон бошад. тахфифи якмоҳаи худро эълон мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кремҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7-10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем. ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд БЦА, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7-10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед борҳои хиратонро аз Россия ба Тоҷикистон равон кунед ё ин ки аз Тоҷикистон ба Россия равон кунед, мо ба шумо тавсия метавонем ки аз ширкати Акаи Беруз истифода баред. Акаи Беруз 24 соат дар хизмати муҳоҷиру аст ва зиёда аз чанд сол мешавад ки ба ҳамин кор машғул аст. Борҳои шуморо ба ҷои гуфтагиатон оварда мерасонад бо нархи арзон. Номерош дар рӯи экран аст. ҳатман аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Лексус 570 бародаро, солуш 2010 неки 2020 кардаган, супер спорт кардаган. Маълумот тамошо мекунем. ҷа тренировка салона бо монитори хафо. ки бошад старт-стоп, автопилот, автомат, люк. ҳама наврота дора кор мекунад. объёмаш 57 бензин. چانس میگیره که 470 نمرش 909 چند بود 909 71 74 74 یک چند باودارو کمپرسور پرسیدگی بدن. مرامت کمپرسور سالش 2004 است. سویچ چرخه‌تون دستین. объёми 200 задни камера. خب ҳолати баллонош ҳам хуб аст. 4 та баллон нав. салон шак бигирин, тамошо мекунем. хайрдор бошин. номера кам мешавад, бо барои шуморо бештар маълумот метавон. метавонем бо мошина бинай наздик ҳам бибинем. خب автомат ба коробкаст. даро электро. коробкаш автомат. خب люкон дорам. دوسه بنزین خالیه. پرابگ نشون دادگی پرابگ نشون دادگی نیست اسپیدو رو
چند سوم کن نرخش؟ نرخش چند سوم؟ 50,000 сомонӣ. Номер ака 901 90 74 94 бо савдо мешавад. Нива бародаро солиш 2013. Аби моторш як ҳафта бензин. бачаҳое ки бисёр нива пурсидагӣ буданд, марҳамат навлати хуб шай тамошо кунед, касоида маъқул мешавад. номеро кам мешавад, бо барои шуморо бештар маълумот метаванд. 4 та баллон нав. ҳуҷҷат танировкаш ҳаст. пробегиш 90,000 ай. Abi کی میخوام با چند سوم شف؟ خب 70,000 бо арзонам мешавад. номерош 988 94 05 55. як номи канали Автолайф занг бизанед. яке қадам суҳбат чен масъалаи кузовш, моторш, ходовоиш ҳамаш сӯзане. передок чӣ кор мекунад? ҳамаш кор мекунад. BMW тройка МК бародаро солош 2017. ҳаби моторш даи турбо. комплектатсияш фулавин. ӯзам аз шахши ба навор мегирем тамошо кунем. бо мошин дар ҳолати хуби техника. то погиза бака бензиниш падарка. ӯзам бензина медонед то нархи оша. چند سوم تیسا کایرا؟ 235,000 бо савдо мешавад. номеро акара мемонем занг мезанем. 5 та 083 ва 83. хайрдор бошем. номеро ака ҳаста. ин номи канали Автолайф ҳам суҳбат чен барои шуморо бо арзон мекунам. бо муомилаи хубани дорад. Mercedes E-Class бародаро солош 2010. марҳамат тамошо мекунем. объёми 3 қатӣ. ҳуҷҷат танировкаш солона. мешавад. салом сия. биёги дорам. хуб автопилот, мултирул, пробег 180,000. автомат коробкаш, монитор, кондиционер. хуб обогрев лифт. хуб люкам дорам. چند کی دیا کن объёмш 3.
бензин нақша 160,000 бо муомила дорам варианту алиши дорад фақат сум алишам дору ягон нархи хуб накам бузурда 148 такадан ам номро амун мешава ка 38 36 100 занг мезен яка бо харидор бошен мин машина пеш мебинен муомила хуб дора бо Kia Optima балларо соли 2018 тамошо мекунем свеча хехтон дидестем ана касои да маҳкул мешавад номро ҳакара мемонем барои шумо бо бештар маълумот метам марҳамат салом шак тамошо кунем саломсиё абагреф пеш қафо то климат контрол бо компютер خب 101,000 پرابیک دارم و پول کامپلیت объемش 2 айра خب من خیره 180,000 сомонӣ мега буд муомила дора номро кара мемонам занг бизанем барои шумо бештар маълумот метам 909 71 74 74 این مرسدس هم اخفه شف مرسدس من مثل نرا